ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, баличкои канали Саудо ТВ ҳама каса сӯзен хубен. Ирӯз 9 декабри соли 2024 1000 рубл 109 сум дар бонки Эсқата рӯи кунен срочно. Кантр хест. Барои реклама муроҷиат бикунен. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯи кунен, навори бадна реклама када фурӯшта мегузорем. Ирӯза наворда ҳастаи. аз дохили Душанбе замини фурӯшии тоғи тамошо кунен. як дона Toyota Vitz бо нархи арзона қабул кардем. хонаҳо дар дохили Душанбе, квартираҳои фурӯшӣ дар дохили Душанбе, зиёдтар аз дохили Душанбе ҳастаи тоғи тамошо кунен. аз Ваҳдат хонаи заминӣ, аз Файзобод хонаи заминӣ, аз Ҳисор хонаи заминӣ, аз Кулоб, аз Восе хонаҳои заминӣ ва дигар ҷоҳои Тоҷикистон аз тарафҳои Конибудом мастай тоғи тамошо мекунем. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ ҳама каса бачаҳко бародари азиз абраз ки наворда лайк мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. навора Саудо ТВ сар мекуна тоғи тамошо кунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Якаи Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Тоҷикистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Тоҷикистон сафар мекунанд. аз umi канали мо ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи корӣ доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. мақсад ба дили пир аз umi канали мо Саудо ТВ ба ширкати Якаи Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. мегзарем ба аввалин замини фурӯшӣ. дӯстони азиз, замини фурӯширои карданд ки дар шаҳри Душанбе, дар Лучоб, донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ Поёнтар, парки нав дӯстони азиз ҷазирада қарор дорад. мега ки дар Лучобай сари ҳавзда қарор дорад. 8 сотиқ замин масоҳат дорад. 2 дона дута кладовка кадагӣ тапа тайёракай. нархша мегам 120 000 сомонӣ. 120 000 сомда ҳамин замина бачаҳо метавонем бихарен. занг дар рақамҳои дастӣ 5508 ик ватсапшон 0031 да аз umi канали Саудо ТВ муомилаи соз мекунанд. дӯстони азиз, замин просто срочно фурӯшӣ бояд ба ҳам хотир арзонтар монданша ки савдо шавад. дута кладовкам кадагӣ тапа тайёрай. занг зада масия кунед дӯстон. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дуҳуҷрага хона 2 сотиқ замин масоҳат дар шаҳри Душанбе қарор дорад. барои тамос маълумоти пурра рақамҳои 9292 ватсап шунай. маълумоташа гӯш кунед. ай бозори деҳқон 10 минут пиёда роҳ ҳастай то хонара. обсвет дуюмӣ ва дар хафои хона мега анҷомхона, баня, ҳоҷатхона, тандурхона, ошхона ҳастай. ҳамиқа 2 сотиқ замин масоҳат шай. хулоси гап маршруткаҳои рақами 19 д 56 45 54 18 да ва ғайра наздик ҳаста мега наздики хонадай. маълумоти бештар худотон дӯстон занг зада масия кунед. нархи хона 380 000 сомонӣ. 380 000 мега бо арзонаш мекуна. аз umi канали мо занг занед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Файзобод дар деҳаи Сино ҷамоати Вашгирда қарор дорад. 2 хона 8 сотиқ замин масоҳат дорад. рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап шонда метавонен ҳозир занг бизанен, маслиҳат кунен. маълумотро гӯш кунен. тагаш падвал, баня дарунашда ҳастай даруни хонада, ошхона дора, 30 дона дарахти мевадиҳанда дорад. муомилаи созам дора, документо 100% ҳай, мактаб меткунг дора, обсветам дора. маълумоти пурра занг занен. нархи хона дӯстони азиз 130 000 сомонӣ. шумо дар 130 000 сум ана ҳами хонара метавонед бихарен ки таш падвалай. маълумоти пурра дӯстон занг зада маслиҳат карда бигирен. мегзарем ба чорумин мошини фурӯшӣ. Toyota Vitz ҳастае ки соли баромад 2007 сол. мордара бинен, даруни мошина бинен чӣ хел фасон. 4 дар электропакет. шаҳри Бухтар, Қурғани Пешина, бензини холӣ, объёмаш 1 коробкаш автомат ай. мошинча тоза, салон тоза,
берни мошинпони тоза фасон хушруак, объемаш яги камрасходи автоматика, балоно 80%, хадавои зурай, 4 дар электропакет, печка кондиционер дора, чихолои нав задемша, мошини камрасходай. нархша мегем ки 56000 сомоние бача. дар 56000 сум ҳамин мошини 2007 соли Toyota'ra метонен дӯстон бихарен. занг зада масиҳат кунед. лайкор амонен, дар канал подписатсия кунен, чанд қари метонен дӯстон дастгирӣ кардана фаромӯш накунен. наворо бари шумо. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ 3 комнатага 2 сотиқ замин масоҳат дорад. ремонти хона фасон бад нест. дар он абои кардагӣ, люстри фасон, пардаҳои зур часпондагӣ. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ айни ҳол. ассалому алайкум мардуми хонахар мега. дар поёни корвон Чимтепа 2 сотиқ замин дора хонамон. 3 дар хона кардагӣ, 1 калидор, светоп пастаяне ҳастай. нав ремонт кардагиай, конкрет на харидор бошӣ занг биза, биёй пешбин боз маслиҳатам мекунем. 3 ҳуҷрага масоҳати умумӣ 2 сотиқ замина ташкил мета ки бо нархи 275000 сомонӣ фурӯхта мешавад. маълумоти бештар дӯстон занг бизанен, маслиҳат карда бигирен ша. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае ки 2 ҳуҷрага 2 сотиқ замин масоҳат дорад. дар ноҳияи Фархор, кӯчаи Сангак Сафаров, хонаи 14/8 қарор дорад. ноҳияи Фархор 2 ҳуҷрага мега, ремонтиш фасон, беҳтарин ремонт, чихеле ки дар расм мебинен. масоҳатшам 2 сотиқ. рақамҳои дастишам метонен занг бизанен. духонага кухни калидор бо ҳавлӣ ҳам дора. дар назди милисахона мега хонамон қарор дорад. хулас ҷои зур, ҷои зашидни места, хулас беҳтарин ҷо. нархи хонара мега 180000 сомон мегем. конкретни харидор бошен агар омада ай пеш бинен, боз маслиҳат мекунем. як хонаш чихел мебинен, фасон ремонти зур кардагӣ. маълумоти пура дӯстон занг бизанен. касоне ки лайк намондай ҳатман лайкора бизана бачаи азиз. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ астае ки назди ҳавлигӣ 4 комната масоҳати 2 сотиқ. ҳами аки хелае ки бачаҳо аз яшира фаромӯш накунен. хонаҳо беҳад қимат ҳастанд. чӣ қадар сотиқҳошон зиёд боша, бо хонаҳо беҳад қимат мешавад. ба ҳамин хотир хонаҳои мондестем ки сотиқҳошон ҳамун 2 сотиқ 3 сотиқ бошава, камтарак арзонтар боша, фикри мардуми мақсад бесума мекунем. хонаи фурӯшӣ 4 ҳуҷра 2 сотиқ, деҳаи Тоҷикобод, кӯчаи Ленин, ноҳияи Рӯдакӣ. рақамҳои дастӣ занг занем маслиҳат кунед. ҳавлӣ иборат аз 4 дар хона, подвали 7/4 дарозӣ дора. хуб, дарвозаи оҳанӣ дора, об ва свет доимӣ астай. дар наздикии хона масҷид, мактаб, 2 та духтурхона, аптека қарор дорад. нархша 250000 сум меган, бо муомила мешавад. хонара бо хишти пухта сохтагиан. ба назди хона 3 маштика мегзарад. мегзарем ба 8-мин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки 2 ҳуҷрага квартира дар аввалин этаж қарор дорад. 51 квадратни метр. ин квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Корвон, назди Корвонда қарор дорад. духонагаи фурӯшӣ дар ошёнаи якум, бинои 4ошёнага, дар наздикии масҷиди Муфтӣ, дар наздикии Корвон, дар назди роҳи калон. об ва барқ доимӣ, теғпаспорт дорад. видеоҳои хонара мақсад дар WhatsApp занг бизанен, роҳитон мекунем. чӣ хеле хонара мебинен, ҳамин хеле ремонт фасон, беҳтарин места, ҷои зур назди масҷиди Муфтида қарор доштааст ки бо нархи 399000 сомонӣ фурӯхта мешавад. касоне ки мехара, худотон боз занг зада маълумоти бештарша бигирем бачаи азиз. хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp моро кунед, навори баъда реклама карда, фасон карда фурӯшта мегзорем дӯстон азиз. мегзарем ба 9-мин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дуҳуҷрага 6 сотиқ замин масоҳат дорад. Мардими Данғара тамошо кинак. Ҳамин хона бояд дарҳол савдо карда шавад. ин хона дар ноҳияи Данғара деҳаи Бошбулоқда қарор доштааст. Семенблокош падарка, дарвоза часпондагӣ, болои хона маҳкам кардагӣ. Хулас ҳамин хел проект қатъи хонара болоша пӯшондиянд. Нашоти маълумоти бештари хона дар WhatsApp-шон метавонед занг бизанед, маслиҳат карда бигиринша. Нархи хонаам уқа қимат нест, 158 000 сомон мега ки боз савдо ҳам дора. Бачакҳои Данғар ҳамҷаен, марамад ина занг бизанед, маслиҳат карда бигиринша. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 5 ҳуҷрага 8 сотиқ замин масоҳат дорад. хона қарор дорад дар кӯчаи Ҷари, Кони Бодомда қарор доштааст. рақамҳои дастӣ: хонара ба кирпич бардоштиянд, лои хом қадӣ бардоштанд, проекти фасон беҳтарин. дар кӯчаи Ше Бохиров пушти ҳамоми Ҷар мега ҳамонҷа қарор доштааст. кӯчаи Ҷар ҷойгӣ мебошад. масоҳаташ 8 сотиқ замин, срочна 5 комната кардагӣ, хона коробка. касе ки мегира худаш далши бо ремонтиш мекуна. нархи хона 165 000 сомонӣ. муомилаи созам дӯстон азиз дора. занг занен, маслиҳат карда бигиринша. ҳамин канали Саудо ТВ да бачаҳои азиз хона нахаренам, подписатсия кунен. чанд қад дастгирӣ зиёд шавагар ҳамон қанаворои ҷолиб бисёр мешавад. хонаҳотона навор карда роӣ кунен, беҳтарин реклама мешавад дӯстон азиз. мегзарем ба 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки ду комната квартира. дуюм этажда қарор дорад, 42 квадрат метр, шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ. рақамҳои WhatsApp-шон 42 занг мезанед, маслиҳат мекунед, мегирен. дар поёни бозори Корвон да қарор дорад, роҳи нав. доми 4 этажа хона бошад, дар дуюм этаж қарор дорад. доми 4 этаж, хона дуюм этаж, ду комнатага мебошад. баъд аз ремонт мега 1 моҳ зиндагӣ кардагиай тамом. ҳуҷраҳо алоҳида кухни калидор дорад. хона иборат аст 42 квадрат метр. хоб мебел, кухни ҳамаш мақсад ҷои беҳтарин аст, зур аст. хулас ремонти замонавӣ чихо мебен, тёпли пол дорад. нархаш 385 000 сомонӣ. боз савдои созам дора. занг зада маслиҳат карда бигиринша, кадомида маъқул астаем. мегзарем ба 12-ҳам хонае ки дар ноҳияи Восеъ қарор дорад. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 4 сотиқ масоҳат, ду ҳуҷрага хонара барак карда бардоштанд дар ноҳияи Восеъ. лаби трассада қарор дорад, пеши роҳи трассада. хулас сентри Восеъда қарор дорад. састаяни ҷо, зура беҳтарин ҷо, мактаб, масҷид ҳамаш ҳастай. об светам дорад. 4 сотиқ, ду ҳуҷрага, ноҳияи Восеъ ки бо нархи 160 000 сомон мегем. савдои созам мекунаша. худотон дӯстон маълумоти пураша занг зада бигирен. навор чӣ хела бачаҳо? хонаҳо арзонанд, қиматанд, чӣ хеланд? фикротона дар комментария ҳатман нависонда монед, ба назар мегирем. мегзарем ба 13-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 4 ҳуҷрага 5 сотиқ замин масоҳат дорад. шаҳри Кӯлоб, Гулбоғда қарор доштааст. 250 000 сум мега нархи хонара. 250 000 сумда ҳамин хонара метавонед дӯстон бихарен. рақамҳои 51 20 WhatsApp шунаи ҳозир занг бизанед. ассалому алайкум, мардими Кӯлоб мега. мардими хонахар. хонамон дар шаҳри Кӯлоб дар Гулбоғай мега. 5 сотиқ масоҳат дора. ҳамин проект даруни хона фасон ремонт кардагӣ тапа тайёрай. 4 хона 5 сотиқ масоҳат. маълумоти бештар кадоме ки мехара зангм бизанед, маслиҳат мекунем, бо ягон сум арзониш мекунем, меган соҳиби хона. худотон дӯстон бо маълумоти бештарша занг зада бигирен.
мегзарем ба 14-ҳамин хонаи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ 14-ҳам астае ки дуҳуҷрага квартира дар 2 этаж 45 квадрат метр. Шаҳри Душанбе гипразем да қарорат техпаспорт дора мега сраза нотариальни оформит мекунем мега пули оформит 2 тақсим мешавад касе ки мегира. Адрес гипразем дарвозаи Чимтепа, кӯчаи Қаҳрамон Айраҳи калон 200 метр. Транспорт 5429 ҳастай ва дигар таксиҳоам наздикии хонада қарор дора. Хел ба нарх дӯстони азиз мефурӯшанд 235 000 сомонӣ. Касе ки мехара марамат дар рақамҳои 8282 номераша муомила када мақбул боша бигиринша. Дӯстони азиз, чизе ки роӣ кадан, чизе ки мақсад қабул кардем, чизе ки хостен ҳамаша навор кардем. Замин гуфтен замин мондем, хона гуфтен хона мондем, квартира гуфтен ҳамаша навор кардем. Фақат пабратс ки ба хотири меҳнато наворда лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен, чанд қариб боша дастгирра фуромӯш накунем бачаҳои азиз. Номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе боша дар WhatsApp рӯй кунен, реклама ка фурӯшта мегузорем. Нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар кораи дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. Лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.